ақорат бугум гапома репое ки ту гӯш мекунӣ мебинӣ ту ғамома ҳастам одаме ки ирӯзай меҳри зандур нест барқас равам ҷотада дигар бутум да гапум бестам бугӯ сари вақтай сӯзондана бас мекунӣ ё не сар кунам раҳ бигирам рост тарафи душанбе хафа кунам ду дила гирам ба ҷош санг монам ба ҷои ҳавои тоза диранда дуду чанг монам дарди сару чавум сарта бизани деволу дар тамомта гирам дилат кафа бини ғаму дарда метонам коре када ки тура байни ғам дамонам раҳам алиш наши сӯзондана бари ту хонам нагӯ устодат кияй ки эҷодгари номам шиди ба нома фарёд кардам чордаҳанда гӯшиш кардӣ давно диди шабар қас дилаки камен кардӣ удиш кардам хубуш кардам ки даҳамум амен кардӣ сайфи дили нада бугума ки то хаятӣ чорни даиятине ҳабдатаи дигар қатӣ чантишам номи таа ягонташ ранги тинест я хелиш қару ноз надора ки бугум дабарам бест мӯи зард надора ягонташ бӯи ту надора ҳамиш безеб ки ягонташ монанди рӯи ту надора дӯст надора синьор увора то қаятира дора эбахшиш ки номум саноие номи ту нест номум алишидай то қадруни ребда ёром саноира то қаду мешноси дигара да синьором бугум аки ту да гапи дил масени севи ёром нафаҳмиди аки ки гуфтум тура дӯст медорам эбиё басаки ғамате дига дили беморма дӯстат медорам гуфта ба ёду то сар bedorам безорам аиқи ҳаёте ки бе ту маъно надора хати ту будан зиндагим ранги бӯи дига дора намон ки дигаре дастота қаба сӯзон неки мара мемон дил ту да тапа табиши дилтии ки вақти рӯзи хиш надорам дилате да амонат додам ки дига ҳуш надорам мурдум сӯхтам да ақлат баттар хиёнат кардӣ я мамуда шикастин ки фикри амонат накардӣ баҳонат аму